тоҷикон оинаи таърихи миллат با тоҷикистон استقبال 35 سالگی استقلالیت راغون دولتی کارزاری همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا тоҷикистон бо برنامه‌های tashabbусҳои байналмилалӣ дар сайёра давлати دوشنبه пешоҳанди خونه ташаббускор امیدی احتیاط تاجیکان و دنیا. فتح نصرت فروغ صبح دانایی کتاب مقامات است. امنیت باید بیش از هر وقت در دیگر چند فصل هوشیار سال باشند. سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و جهانگردان کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони азиз. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон пешниҳод менамоем. тағйирёбии иқлим ба хусус баландшавии ҳарорати ҳаво, тӯфону обхезиҳо, сел, зилзила, тармафароӣ, обшавии пиряхҳо ва дигар ҳодисаҳои табиат ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. аз ин хотир диққати ҷомеаи ҷаҳон алалхусус роҳбарони сатҳи олии мамлакатҳо барои пешгирии он зиёд гардида аз ҷониби онҳо тадбирҳои қатъӣ андешида мешавад. гузориши ҳамкорони мо. гармии як ҳафтаи охир ки дар минтақаҳои алоҳидаи мамлакат аз 47 то 48 дараҷаро ташкил менамояд, обу ҳавошиносон онро ба тағйирёбии иқлим раб медиҳанд. гармии аз ҳад зиёди ҳаво ба саломатии одамон махсусан кӯдакону калонсолон таъсири зиёд дорад. аз ин сабаб табибон ҳангоми баланд шудани ҳарорати ҳаво ба сокинони мамлакат тавсия медиҳанд ки аз дуру дароз зери шуъои сӯзони офтоб истодан худдорӣ намоянд, зеро онҳо метавонанд ба бемории гармозадагӣ гирифтор шаванд. инчунин дар ҳавои гарм зери офтоб зиёд истодан ба сӯхтани пӯсти бадани инсон, пайдошавии обилачаҳо дар он, инчунин дарди сару дилбеҳузурӣ оварда мерасонад. имрӯзҳо ҳаво хеле гарм шудааст. барои ҳамин мо ба мардуми ҷумҳурии тоҷикистон муроҷиат мекунем саломатии худро ҳифз намоянд, эҳтиёт кунанд, асосан ба пиронсолон, ба кӯдакон, чунки вақте кӯдак дар ҳавои гарм обозӣ мекунад, ба офтоб мебарояд, аз сабаби баланд будани нури офтоб кӯдакон ба беморӣ гирифтор мешаванд, ба бемории дарунравӣ, ба бемориҳои ҳархелаи инфексионӣ гирифтор мешаванд. асосан аз соати 10 то соати 5 бега кӯшиш кунанд ки ба берун кам бароянд. одамоне ки ба фишорбаландӣ гирифторанд, ба бемориҳои қанд гирифторанд, ба бемориҳои дилу раг гирифторанд, бояд ки дар ҳавои гарм ба берун кам бароянд. ба гуфтаи табибон меъёри бароҳати ҳарорат барои организми инсон 15-25 дараҷа мебошад. аз ин рӯ дар рӯзҳои гарми тобистон ҳар як шахс бояд саломатии худ ва наздиконро эҳтиёт намояд. бояд зикр намуд ки бештари гирифторони бемории диабети қанд, инчунин ба дигар бемориҳои музмин гирифторанд, ба мисли фишорбаландии шараёнӣ, бемории ишемиявии дил, норасоии музмини дил ва ғайраҳо. аз ин рӯ ҳамаи ин бемориҳо ба якдигар таъсир намуда, хуруҷи яке аз онҳо метавонад ба авҷгирии бемориҳои дигар боис шавад. имрӯз масъалаи тағйирёбии иқлим, гармшавии бесобиқаи ҳаво, афзудани таркиби азони атмосфера, ба амал омадани офатҳои гуногуни табиӣ ва дар натиҷа ворид гардидани хисороти зиёд ба соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии давлатҳо сокинони сайёраро ба ташвиш овардааст. ба андешаи иқлимшиносон яке аз сабабҳои асосии тағйирёбии иқлим дар ҷаҳон ба афзоиши партовҳои газҳои гулхонаӣ марбут буда. ин омил сабабгори гармшавии ҳарорати ҳаво дар кураи замин гашта боиси босуръат об шудани пиряхҳо гардидааст. таҳлил ва пажӯҳиши иқлимшиносон собит намуд ки солба сол бо сабаби таъсири идомаи дигаргуншавии иқлими сайёра, пиряхҳо ки манбаи асосии ташаккулёбии об дар ҷаҳон ба шумор мераванд, аз байн рафта боиси норасоии оби тозаи ошомиданӣ ва сар задани офатҳои табиӣ дар рӯи замин мегарданд. паёмадҳои дигаргунии иқлим дар сайёраи замин иқлимшиносон ва ҷомеаи ҷаҳониро водор намуд ки роҳҳои пешгирӣ, мутобиқшавӣ ва коҳиш додани обшавии пиряхҳоро бо истифода аз роҳу воситаҳои нав ҷорӣ намоянд.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар масъалаи тағйирёбии иқлим ва пешгирии ҳодисаҳои марбут ба он инчунин вобаста ба оби тоза ташаббусу ибтикороти зиёде нишон доданд ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ бо ҳамовозии том пазируфта шуда имрӯз ба нафъи аҳли башар мавриди амал қарор доранд. бахусус даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ташаббуси чоруми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад ки ба нафъи кулли сайёра равона шуда ба ҳалли масъалаҳои об барои ҳаёти бардавоми инсон такони ҷиддӣ бахшида истодааст. коршиносони масоили обу иқлим ва мутахассисони соҳаи тандурустӣ дар шароити раванди дигаргуншавии иқлим мутобиқшавӣ ба онро барои ҳар як фарди ҷомеа муҳим арзёбӣ менамоянд. бахусус дар чунин рӯзҳои гарми фасли тобистон нӯшидани оби зиёд барои пешгирии беобшавии ҷисм, худдорӣ кардан аз истеъмоли хӯрокҳои зудвайроншаванда ва бештар меваҳои тару тоза ва шарбатҳои мевагиро истифода карданро тавсия медиҳанд. дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ҷиҳати истифодаи самараноки қидаҳои назди ҳавлигӣ ва гирифтани чанд ҳосил дар як сол тадбирҳои судманд амалӣ мегардад. гузориши Саидшои Муродалӣ ва Искандари Саид. дар баробари самаранок истифода бурдани заминҳои васеъ имрӯзҳо кишоварзони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ қитъаҳои назди ҳавлигиро пурсамар истифода бурда дар татбиқи яке аз ҳадафҳои муҳими стратегии кишвар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзанда мегузоранд. Абдуманон Сафаров сокини деҳаи тоҷварони ҷамоати деҳоти хӯрамдиёри ноҳия ин нуқтаро ба инобат гирифта бо аҳли оилаи худ замини назди ҳавлигиаш ки 8 сотихро ташкил медиҳад ҳамасола дар натиҷаи истифодаи дуруст аз он ҳосили фаровони зироатҳои гуногунро ба даст оварда дар баробари қонеъ намудани эҳтиёҷоти оилавӣ инчунин дар таъмини бозорҳои ноҳия бо маҳсулотҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза ҳиссаи муносиб мегузорад. бодиринг помидор ҷамъоварӣ кардем, ҳосили онро гирифтем, боз ният дорем дуюмбора бишинонем. баъд дар ҳавои кушод чихеле ки шумо шоҳиди ҳол ҳастед, помидор, бодиринг, болгарӣ, боимҷон, капуст, реҳиён чизе ки дар рӯзгори мо ҳаст, ҳамеро мо ба истифода бурда истодаем. ин деҳқони бо таҷриба баробари кишти зироату сабзавоти гуногуни кишоварзӣ ба боғу токпарварӣ низ майл дошта дар қидаи назди ҳавлигиаш парвариши дарахтони себ, зардолу ва гелосро ба роҳ монда аз ин ҳисоб дар зарфҳои шишагин афшура ва обмеваҳо омода карда барои зимистон захира менамояд. дар натиҷаи дурусту оқилона истифода кардани замин ва аҳлона заҳмат кашидан метавон ба натиҷаҳои назаррас ноил шуд. дар як сол қариб ки 3 ҳосил мегирем мо, чи аз ҳисоби бодиринг бошад, чи аз ҳисоби помидор бошад, ана кунҷид бошад, қариб ки мо 3 ҳосил мегирем ҳамин замини назди ҳавлигии худ. аз дарахтони мевадиҳанда шумо дидед зардолу барвақтӣ доштем, тамом шид, ана себ дорем, анҷир дорем, ҳамеро то 500 банкара консерваво афшурдаҳо захира мекунем. фаровонҳосилӣ дар қитъаҳои кишт асоси муваффақият ва пешрафти кори хоҷагидорӣ ба шумор меравад. кишту парвариш ва нашунамои хуби зироати кишоварзӣ дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ба назар мерасад ки аз маданияти баланди истифодабарии замин дарак медиҳад. Саидшои Муродалӣ, Искандари Саид, ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ ҷамъоварии маҳсулоти кишоварзӣ бо маром идома дорад. айни ҳол дар ноҳия бо истифода аз имконияти мавҷуда фаровонии маҳсулот таъмин гардида кишоварзон кишти такрориро низ ҳамчун омили муҳими манфиатовару самарабахш вусъат бахшида истодаанд. гузориши Олим Носирзода. ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ яке аз ноҳияҳои аграрии минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон шароиту имконоти мусоид баҳри фаъолияти самарабахши кишоварзон фароҳам оварда шудааст. ҳамасола деҳқонону хоҷагидорон баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафи стратегии кишвар таъмини амнияти озуқаворӣ бо истифода аз воситаҳои муосиру самараноки кишту парвариши зироатҳои кишоварзӣ ба афзоиши натиҷаҳо ноил мегарданд.
айни ҳол деҳқонон самараи меҳнаташонро ҷамъоварӣ карда истоданд. Тибқи маълумот, масоҳати умумии қидаҳои замини корам дар ноҳия 13226 гектарро ташкил медиҳад. Дар заминҳои холигашта хоҷагидорон кишти такрориро низ ба роҳ монда, ба ин васила дар фаровонии маҳсулоти истеъмолӣ саҳми бештар мегузоранд. Хоҷагидорони ҷамоати деҳоти Заркӯ ҳамасола дар самти мақсаднок истифодабарии қидаҳои замини корам ва афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ яке аз ҷамоатҳои пешсафи ноҳия ба шумор меравад. аҳли заҳмати ноҳия дар кишту парвариши ҳама намуди маҳсулот ба натиҷаҳои дилхоҳ ноил гашта истодаанд. рушди пахтакориро кишоварзон яке аз омилҳои муҳими баландбардоштани сатҳи иқтисодиёт ва некӯаҳволии мардум медонанд. бо ин назардошт ва дар асоси тавсияи мутахассисон, соли равон бори нахуст дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ усули нави кишти зери плёнкаи пунбадона гузаронида шуд, ки ҳоло нашъунамои ниҳолон ва ҳосилбандии онҳо беҳтар арзёбӣ мегардад. соли ҷорӣ дар масоҳати умумии 560 гектар маҳсулоти полезӣ киш шудааст, ки ҳоло деҳқонон ҳосили фаровони ба бор овардаи дастранҷашонро ҷамъоварӣ ва пешкаши аҳолӣ намуда истодаанд. кишоварзони ноҳия бо изҳори қаноатмандӣ аз дастгириҳои ҳамаҷониба ва шароити мусоиди фароҳам буда, баҳри иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат ва расидан ба натиҷаҳои боз ҳам беҳтару бештар дар самти истеҳсоли маҳсулоти истеъмолӣ аз тадбирҳои самаровар истифода мебаранд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, ахбор. маҳорату кордонии деҳқонони ноҳияи Масчоҳ дар самти кишту парвариши зироат ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла полезиҳо намунаи ибрат унвон мешавад. соли равон дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия дар майдони бештар аз 2000 гектар кишту парвариши полезӣ аз ҷумла тарбузу харбуза ба роҳ монда шуд. аз рафти ҷамъоварии ҳосил Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёси Бобоҷон гузориш медиҳад. иқлими ноҳияи Масчоҳ барои парваришу истеҳсоли полезиҳо мусоид буда, деҳқонон пеш аз ҳама бо ба инобат гирифтани талаботи бозори дохилӣ ҳамасола майдони киштро васеъ менамоянд. агар дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия 10-12 соли пеш масоҳати кишти полезиҳо ҳамагӣ 1000 гектарро ташкил медод, дар соли равон ин нишондиҳанда 1 баробар зиёд гардид. яъне масоҳати кишту парвариши полезиҳо аз ҷумла тарбузу харбуза ба бештар аз 2000 гектар расонида шуд. истифодаи оқилонаи обу замин, баланд бардоштани маданияти заминдорӣ, ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои боиру бекорхобида, истифодаи тухмиҳои серҳосил ва риояи қоидаҳои агротехникаи кишту парвариш ба он боис гашт, ки имсол хоҷагидорон ҳосили фаровони тарбузу харбуза ҷамъоварӣ намоянд. тухмиҳои серҳосил асосу заминаи зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли полезиҳо буда, харбузаю тарбузи парвардаи деҳқонони ноҳияи Масчоҳ сифат ва таъму лаззати хоса доранд. ин ба иқлими гарми мавзеи дилварзин ва муҳимтар аз ҳама ба заҳмату маҳорату кордонии деҳқонон вобаста аст. иқлими соли ҷорӣ барои кишоварзон мусоид омад ва соли ҷорӣ агротехники парвариш ва нигоҳбини ҳама зароатҳо аз он ҷумла полезиҳо хуб ба роҳ монда шуд ва хеле ки мебинем истеҳсоли полезиҳо ҳам нисбат ба солҳои пешин беҳтар гашт, зиёд гашт. асосан дар ноҳияи Масчоҳ 3 маротиба аз як майдон полезиҳоро ҷамъоварӣ мекунанд. айни ҳол зиёда аз 20 000 тонна аз майдонҳои кишт полезӣ ҷамъоварӣ карда шудааст. то имрӯз ба ҳисоби 300 сенер аз ҳар гектар ба ҳисоби миёна полезӣ гун доштем. бозорҳои умуман ҷумҳурии Тоҷикистон ва хусус шаҳри Душанбе полезиҳои Масчоҳ дастрас карда шуд. имрӯзҳо дар хоҷагиҳои полезикор ҷамъоварии ҳосил давом дошта, дар баробари таъмини бозорҳои вилояти Суғд ҳар рӯз мунтазам тариқи воситаҳои нақлиёт тарбузу харбузаи истеҳсолкардаи кишоварзони ноҳия ба бозорҳои пойтахти кишвар, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ интиқол дода мешавад. дар ноҳияи Масчоҳ деҳқонони ҷамоати деҳоти Навбаҳор дар кишту парвариш ва истеҳсоли полезиҳо таҷрибаи ғанӣ доранд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Навбаҳор 4526 гектар замини корами обӣ мавҷуд мебошад. дар 1000 гектар полезӣ киш намуданд. баъди ҷамъоварии ҳосили полезӣ мо дигар зироатҳо киш менамоем. дар ноҳия масоҳати асосии кишти зироати кишоварзиро пахта ташкил медиҳад. имсол дар бахши хоҷагиҳои кишоварзӣ дар майдони 10281 гектар пахта кишт карда шуд. соли равон барои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим дар як қатор хоҷагиҳо кишти пунбадона зери плёнка сурат гирифт. ба гуфти хоҷагидорон, ба кор бурдани ин усул имкон медиҳад, ки ҷамъоварии ҳосил назар ба кишти муқаррарӣ барвақттар шурӯъ шавад.
зироати дигаре ки кишту парваришаш дар шароити ноҳияи мастчоҳ басо мусоид аст чормағзи заминӣ мебошад. майдони кишти ин навъи зироат дар соли равон танҳо дар бахши хоҷагиҳои кишоварзӣ 890 гектарро ташкил медиҳад. нашъунамои зироат хуб буда деҳқонон ҳосили фаровонро интизоранд. дар ноҳияи мастчоҳ ба рушди дигар бахшҳои соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла ба зиёд намудани саршумори парранда таваҷҷӯҳ бештар аст. ҳоло дар ноҳия 34 фабрикаи паррандапарварӣ фаъолият дошта дар давоми 6 моҳи соли равон дар натиҷаи амалӣ намудани тадбирҳои зарурӣ 17 миллиону 699 ҳазор дона тухм ва зиёда аз 500 тонна гӯшти мурғ истеҳсол карда шуд. абдуваҳоби абдусаттор, Ильёс Бобоҷон, ноҳияи мастчоҳ, ахбор. дар шароити раванди тағйирёбии иқлим олимони соҳа роҳу усулҳои наву манфиатовари кишту парвариши зироати гуногунро таҷриба карда ба кишоварзони мамлакат тавсия медиҳанд. бахусус дар самти пахтакорӣ таи солҳои охир усули кишти зери пилёнкаро барои фаровон ҳосилӣ ба манфиат меҳисобанд. аз раванди корҳои таҷрибавии истеҳсолӣ дар ин самт Гулчеҳраи Саттор гузориш медиҳад. олимони институти зироаткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон тавсия медиҳанд ки пахтакорони ҷумҳурӣ барои баландбардоштани маҳсулнокии зироат бояд аз роҳҳои муосиру сердаромад истифода баранд. барои баландбардоштани ҳосилноки пахта пеш аз ҳама навъҳои серҳосил, тезрас ва хусусан ба касалиёт тобовар ва баромади нахашон баланд бисёр як мақоми хоса дорад. 6 апрел соли ҷорӣ мо нави данғара 3-ро зери плёнка киш кардем. сабаби фоидаовари ин технологияи муосир дар он аст ки дар ин ҷо вақте ки мо киш кардем албатта коркарди дастӣ кам гузаронда мешавад. вобаста ба тағйирёбии иқлим бо истифода аз навъҳои зудраси ба зараррасонҳо тобовар яъне навъҳои ватанӣ аз кишти зери плёнка дар шароити водии Ҳисор 50-55 сентнер ва дар ноҳияҳои вилояти Хатлон аз 60 то 70 сентнер ҳосил гирифтан мумкин аст. тибқи дурнамо мо дар майдони 277 гектар кишти пахта гузарондем ки аз ин майдони номбаршуда қариб 70 то 80% пурра навъҳои ватанӣ мебошад ки ҳолати зироати пахта хуб аст. аллакай ғизои дуюмро бо миқдори аз 200 то 250 килограмми карбамид дар ҳар як гектар ғизо додем. ин технология бартарии худро дорад. сарчинкунӣ, ягонакунӣ ва дигар намуди корҳое ки дар кишти анъанавӣ мешавад аз байн меравад. бартариҳои ин усули инноватсиониро олимон дар сурати риояи обмонии дурусту ғизодиҳии саривақтӣ хеле манфиатовар медонанд. дар ҳар як бута аллакай мана агар ҳисоб кунем қариб 70 рӯз мешавад аз кишт оғоз аллакай то 4-5 кӯраки тайёр ҳаст. ҳаракат кардан дар кор ки мисол шонарезӣ нашавад вақташ ба мисол ҳар як 13-14 рӯз вақта об талаб мешавад оби сабук монда сарҷои кӯтоҳ гирифта ҳамин оба мемонем ки мобайни ҳосиле ки ҳаст албатта нерезад ва ин ба ҳосили баланд оварда мерасонад. ин таҷриба имкон медиҳад ки дар майдонҳои васеи пахтазор низ сарфу харҷ камтар гардад. хубияш дар он ки ҷӯяк дар миён баъд коркар карда якбора намонам вақте ки мисол мо боришот ки нашуд об мондем дар ин замин намонам кор карди мисол қаторӣ гузаронда якбора 200 килограмм ғизои карбамид мо ворид кардем. бо истифодаи ками қувваи корӣ гирифтани ҳосили баланду назаррас дар шароити гармиҳои бесобиқаи тобистони имсола хоҷагидоронро ба кишту парвариши ин зироати аҳамияти стратегӣ дошта ҳавасманд мегардонад. ба қавли олимон дар зери плёнка киш намудани пахта бартариҳои хеле зиёд дорад, зеро кишоварзон метавонанд дар 1 гектар замин зиёда аз 183 000 ниҳолро ҷойгир кунанд. дар сурати дар як ниҳол мавҷуд будани 10 кӯрак хоҷагидорон метавонанд аз 1 гектар замини пахта зиёда аз 50 сентнер ҳосил ба даст оранд.
موافق اطلاعی به دست آمده امسال پختکاران مملکت با این اصول میدان کشت پنبه‌دانه را به زیاده از 27,000 گکتار رسانیدند که با این راه می توانند در تامین کارخانه‌های صنعتی با اشیاء خام وطنی سهم گذاشته از حساب کارکرد نهاییش در تامین جایهای کاری نو نیز حصه‌گذار باشند. کارهای ساختمانی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شهر خاروخ وسعت دارد. طبق نقشه شهرسازی در آشیانه‌های پایانی بناهای بلندآشیانه مرکزهای سودا و خدمترسانی به این نوبت گرفته شده است. ماهیره طاهر گزارش می‌دهد. با شرافت صاحب استقلالی مملکت با تشبوس سازنده و بنیادکارانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمون در شهر و نویه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان چندین عمارت‌های زیبا و زمانوی ساخته به استفاده داده شدند. در زمینه تشریف نوبتی پرزیدنت مملکت پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمون در شهر خاروخ بنای مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر، بنا برای کارمندان خدمتچی دولتی، پول ماشین‌گذار، کارخانه‌های صنعتی و باز چندین انشاءات تعیینات گوناگون مورد بهره برداری قرار داده شدند. مرحله نو رشد ولایت مختار کوهستان بدخشان در صحیفه‌های تاریخ دیار نقش سازگار گذاشته در برابر دیگر انشاءات حیاتا مهم عین حال ساختمان بنای 12 آشیانه نیز در مرکز شهر خاروخ متشکلانه جریان دارد. در آشیانه یکم بنا مرکز سودا و بنای جمعیت سهامی کشاده اوریون بانک، در آشیانه‌های 2 3 4 مهمانخانه و آشیانه‌های بالا خانه‌های استقامتی بنیاد می‌گردند. به گفته سرمهندس ساختمان برای پیشبرد کارهای ساختمانی مسائل لازمی دسترس بوده بیش از 47 نفر ساختمانچیان از جمعیت سهامی کشاده استحسین شد در آشیانه چهارم بنا به کارهای آرماتوربندی سرگرم کار بوده کارهای ساختمانی را در سطح لازمی برای گذاشته ایستادند. فرمایشگر ساختمان جمعیت سهامی کشاده اوریون بانک به حساب می‌رود. مساحت عمومی ساختمان بنا 1440 متر کвадрати را در بر می‌گیرد. کارهای ساختمانی با سرعت بلند رفته ایستاده است. در ساختمان عین حال 48 نفر کارگر مقیم کار می‌باشند. در ساختمان مسائل ساختمانی همش در سر وقت در سر کرده می‌شود و متریال‌هایی که در ساختمان استفاده برده می‌شوند همه این متریال‌های وطنی می‌باشند. از روی نقشه پیش بینی شده بنا از دو بلوک 12 آشیانه عبارت بوده در مجموع 72 عدد خانه‌های استقامتی را در بر گرفته 20 عدد مهمانخانه زمانوی را در سطح مطابق به طلبات زمان بنیاد می‌نماید. مطابق اطلاع متصدیان ساختمان برای پیشبرد کارهای ساختمانی تمام شرایط‌های لازمی مهیا بوده. مسئله ساختمانی از پایتخت مملکت شهر دوشنبه آورده می‌شود. ساختمانچیان با خوراکی گرم تامین بوده از دورانکی کارهای بنیادی را مطابق نقشه پیش بینی شده به انجام رسانده این عمارت زیبا را با تمام شرایط‌ها در پیشروی 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به استفاده سپارند. ماهره طاهر، مبارک شاه رستم، شهر خاروخ. اخبار. در ناحیه ناصر خسرو جهت سزاوار استقبال گرفتن از جشن 35 سالگی استقلال دولتی کارهای بنیادکاری با مرام تازه دارد. تا این مدت 136 انشاءات مورد استفاده قرار داده شده است. از روند سازندگی ها سمندر شایف و موسی نور محمد گزارش می‌دهند. сазовору шоиста истиқбол гирифтани ҷашни пурифтихори миллӣ 35 солагии истиқлолияти давлатии кишвар аз ҳадафҳои асосии сокинону соҳибкорон ва масъулини мақомоти маҳаллии ноҳияи носири хусрав ба ҳисоб меравад. бо ин мақсад дар марказ ва деҳоти ноҳия бунёди як зумра бинову иншооти маишиву хизматрасонӣ ба роҳ монда шудааст ки ин тадбир дар ободу зебо гардидани як гӯшаи диёр мусоидат мекунад. дар ин раванд аз ҳисоби буҷети маҳаллӣ дар шафати бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сохтмони бинои иловагии дуошиёна бо назардошти фароҳамсозии беҳтарин шароити кору фаъолият оғоз гардидааст ки баъд аз ба истифода қарор гирифтани он баҳри кормандон имконоти хуби фаъолият муҳайё карда мешавад. ҳамзамон дар ноҳия ҷиҳати бунёди муассисаҳои таълимӣ ва бинову синфхонаҳои нави иловагӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад бо мақсади фароҳамсозии шароити таълиму тарбия ва бартараф намудани мушкилоти ҷойи нишаст бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ ва ҷалби шарикони рушд дар назди муассисаи таълимии рақами 12 бинои иловагии якошиёна дорои 8 синфхонаи иловагӣ бо фарогирии 160 нафар хонанда дар як баст бунёд ёфта истодааст. мактабе ки 954 сол сохта буд ин мактаби садамавӣ буд. барои ҳамин мо иқтидом гирифтем ки дар ҳамун ҷо
8 синфхона сохта истодем. ҳар як синфхонада 25 нафари талаба таҳсил мегирад. қобили тазаккур аст ки саҳми кумитаи падару модарон дар бунёди синфхонаҳои нави иловагӣ ва муҳайё намудани инфраструктури таълиму тарбияи насли наврас назаррас буда ҳамасола вобаста ба имконот дар рушди соҳа ҳиссаи арзанда мегузоранд. бинои дигари нави иловагӣ ки дар назди муассисаи таълимии рақами 12 бунёд меёбад бо маблағгузории падару модарон, соҳибкорон ва шахсони саховатпеша сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. дар иншооти мазкур 8 синфхонаи таълимӣ бо ғунҷоиши 160 ҷойи нишаст пешбинӣ гардида тамоми инфраструктури зарурии илмомӯзӣ дар назар дошта шудааст. мо иқдом гирифтем ки халқи ҷамоат қати ҳамин деҳаи бешкента ҳамроҳ обод қати халқ қати соҳибкора қати маслиҳат карда як мактаби замонавӣ барои сохта додан мо маслиҳат кардем. ҳозир мана айни ҳол 8 синфхона сохта шуда истодааст. корҳои таъмир рафта истодааст то хониши нава мо ба анҷом мерасонем. ҳадафи анҷоми чунин иқдомҳои созандагӣ дар ноҳия ба беҳтарсозии сатҳи зиндагии мардум, таъмини инфраструктури маҳал ва дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии мамлакат равона карда шудааст. Самандар Шоев, Мустои Нурмуҳаммад, ноҳияи Носири Хусрав, Ахбор. дар ноҳияи Спитамин ҷиҳати фароҳам овардани шароити беҳтари таълим ба насли наврас дар назди муассисаҳои таълимии марказ ва деҳот сохтмони 9 бинои иловагӣ идома дорад. Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ гузориш медиҳад. дар ноҳияи Спитамин баҳри беҳтар намудани сифати таълиму тарбия, фароҳам овардани имкониятҳои хуби илмомӯзӣ то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маориф бунёди 10 иншооти соҳа анҷом дода мешавад. дар маркази ноҳия шаҳраки Навкат барои фаъолияти кормандони шӯъбаи маориф сохтмони бинои алоҳида бо мусоидати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи вазорати маориф ба роҳ монда шуда ҳоло корҳои сохтмонӣ идома дорад. зарурати бунёди бинои нав дар он аст ки то ин муддат кормандони шӯъбаи маориф дар дигар бинои маъмурӣ муваққатан фаъолиятро пеш мебурданд. дар оянда бо анҷоми корҳои сохтмонӣ муҷаҳҳаз бо мезу курсӣ ва воситаҳои корӣ кормандони шӯъбаи маорифи ноҳияи Спитамин фаъолиятро дар бинои зебою замонавӣ идома медиҳанд. ҷиҳати фароҳам овардани шароити хуби таълим ба насли наврас бо мусоидати вазорати маориф мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Спитамин бинои таълимии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 пурра аз навсозӣ карда мешавад. дар муассиса 1200 нафар хонанда таҳсил менамоянд ва бинобар истифодаи солҳои тӯлонӣ бино, симхонаҳо ва таъмири куллӣ ниёз пайдо намудааст. барои анҷоми корҳои аз навсозии бино, таъмиру муҷаҳҳазгардонӣ 21 синфхонаи таълимӣ, иншооти ёрирасон 14 миллион сомонӣ маблағ пешбинӣ шуда имрӯзҳо сохтмончиён машғули иҷрои корҳои сохтмонӣ мебошанд. дар ноҳияи Спитамин корҳои тарғиботию фаҳмондадиҳии мақомоти давлатӣ самара медиҳад ва иқдоми наву ҳамагонӣ, саҳмгузории сокинон, соҳибкорон баҳри бунёди биноҳои иловагӣ, фароҳам овардани шароит барои таълими фарзандон роҳандозӣ шудааст. собиқ хатмкунандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 маркази ноҳия тасмим гирифтанд ки дар шафати бинои таълимӣ боз як бинои зебою замонавии чорошона сохта мавриди истифода қарор диҳанд. корҳои сохтмонӣ оғоз ёфта мувофиқ ба пешбинӣ то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифодабарӣ қарор мегирад. бинои муассисаи таълимӣ ки иборат аз 4 ошёна ва барои зиёд аз 1000 нафар пешбинӣ гардидааст, сохтмонаш оғоз гардидааст. муассисаи мо ки дар маркази ноҳия ҷойгир аст ва дар солҳои наздик сохтмони биноҳои баландошёна дар назар аст. барои ҳамин мо тасмим гирифтем бо ҳамроҳии падару модарон ки бинои муассисаи таълимӣ синфхонаи иловагӣ сохтмонашро оғоз намоем. дар деҳаи фармонқалъаи ҷамоати деҳоти хуррамзамин бошад, сокинони деҳа азм намуданд тариқи ҳашари дастаҷамъӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 бинои иловагии дуошона бунёд намоянд. бинои нав мувофиқ ба лоиҳа дорои 8 симхона, ошхона, маҷлисгоҳ ва ҳуҷраҳои корӣ барои фаъолияти омӯзгорон буда, барои 200 нафар хонанда дар як баст дар назар дошта шудааст. ҳар рӯз 15 то 20 нафар сохтмончиён, сокинони маҳаллӣ дар сохтмони бинои нав саҳмгузорӣ менамоянд. таври омӯзгорони муассиса иброз доштанд, ҳоло дар муассисаи таълимии рақами 20 наздик 400 нафар хонанда таҳсил менамоянд.
و برای تعلیم آنها صنفخانه‌ها با واسطه تعلیم تخته الکترونی مجهز است. اینچنین در نزد مؤسسه مرکز انکشاف کودک در دو گروه برای فراگیری تا 50 نفر کودکان فعالیت دارد که دارای شرایط معاصر میباشد. در ناحیه سپیتامین 33 مؤسسه تعلیمی فعالیت می‌نمایند که در آنها 32434 نفر خوانندگان تحصیل دارند. بنیاد 9 بنای نو علاوگی در نزد مؤسسه‌های تعلیمی مرکز و 6 جماعت دهات ناحیه امکان می‌دهد که تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برای 5280 نفر خواننده در دو بست شرایط بهتری تعلیم و تربیت فراهم آورده شود. محمود احمدزاده، دلشاد یوسفی، ناحیه سپیتامین، اخبار. در ناحیه‌های رشت و تاجیک‌آباد برای ضرردیدگان زمین‌لرزه 347 خانه استقامتی و دیگر اینفراساختاری ضروری بنیاد شده ایستاده است. ایدیگولی محمود گزارش می‌دهد. از زمین‌لرزه ناحیه‌های رشت و تاجیک‌آباد 85 روز سپری شده ایستاده است. در این مدت در پرتو غمخوری‌های بشردوستانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای بنیاد منزل‌های استقامتی агентии захираҳои давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тамоми намуди масъулаи сохтмониро ба деҳаҳои зарардида расониданд то бунёди хонаҳо ва дигар инфрасохтори зарурӣ дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати баланд анҷом дода шавад. айни замон дар хонаҳои пурра ва қисман зарардида дар хонаҳои пурра дар ҳар ду ноҳия ки 67 ададро ташкил медиҳад то 85% корҳои сохтмонӣ ва пуррагӣ ба анҷом расонда шудааст. дар хонаҳои қисман зарарда бошад то 63% айни замон корҳои сохтмонӣ рафта истодааст. тамоми масъулаи сохтмонӣ аз тарафи агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба пуррагӣ ва сари вақт дастрас карда шудааст. дар корҳои бартарафсозӣ ва барқарор намудани манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон инчунин қисмҳои ҳарбии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва қисми ҳарбӣ дар минтақаи рашт қарордоштаи вазорати мудофиа корҳо ҳамчун кӯмак рафта истоданд. барои зарардидагони заминларзаи ноҳияи рашт дар деҳаи зарангаки ҷамоати деҳоти ҳиҷборак ва дигар мавзеъҳои бехавф қитъаҳои замин ҷудо шуда манзилҳои истиқоматӣ вобаста ба шароити маҳал бо тарҳи замонавӣ бунёд шуда истоданд. суръати корҳои сохтмонӣ аз рӯи нақша дар маҳаллаи навбунёд хеле ҳам пеш рафта истодааст то дар муддати кӯтоҳ зарардидагони заминларза соҳиби манзилҳои нав шаванд. аллакай дар ин маҳаллаи навбунёд як қатор иншоот қомат афрохта дар рафти корҳои сохтмонӣ баробари коргарон афсарону сарбозони вазорати мудофиа кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофаи гражданӣ ва дигар сохторҳо кӯмак намуда истоданд то корҳои сохтмонӣ дар муҳлати пешбинишуда анҷом дода шавад. дар ноҳияи тоҷикобод бо мақсади бунёди хонаҳои истиқоматӣ барои зарардидагони заминларза дар мавзеи бехавф замин ҷудо шуда манзилҳои нави хуштару замонавӣ аз масолеҳи хушсифати ватанӣ бунёд шуда истоданд. бо супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои сурат бахшидани корҳои сохтмонӣ аз рӯзҳои аввали сарзадани ҳодиса як қатор вазорату идора ва мақомоти иҷроияи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ вазифадор шуда буданд ки дар сохтмони манзилҳои истиқоматӣ дар маҳаллаи навбунёд саҳм гузоранд то ин мушкилот дар муддати кӯтоҳ пурра бартараф карда шаванд. рафти корҳои бартарафсозии оқибатҳои заминларза дар ноҳияҳои рашт ва тоҷикобод таҳти назорати бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дошта тамоми сохторҳои дахлдор баҳри он ҷиддуҷаҳд доранд ки манзилҳои истиқоматии зарардидагони заминларза дар муддати пешбинишуда бо сифати баланд бунёд карда шаванд то осебдидагон соҳиби хонаҳои нави истиқоматӣ шаванд. идигули маҳмуд додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз минтақаи рашт. дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи шаҳри нав як қатор иншооти гуногун таъинот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд.
имрӯзҳо ба ифтихори сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо маром ҷараён доранд. Аз ҷумла дар ноҳияи шаҳри нав бахшида ба ин санаи таърихӣ нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ тартиб дода шуда, бо назардошти эҳтиёҷоти аҳолӣ ва рушди соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа иншооти гуногун бунёд гардида ба истифода дода мешаванд. Дар ҳамин раванд дар деҳоти ноҳия як қатор иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ки бо саҳми сокинону соҳибкорон дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ сохта шуданд. Аз ҷумла бинои дуошонаи маркази хизматрасонӣ дар кӯчаи Дӯстӣ ифтитоҳ гардид ки дар он дорухона, мағозаи фурӯши қисмҳои эҳтиётии нақлиёт, нуқтаи фурӯши дучархаҳо ва дигар лавозимоти зарурӣ, инчунин мағозаи пардаҳо ҷой дода шуданд. Дар деҳаи Иттифоқ низ як мағозаи замонавӣ мавриди истифода қарор дода шуд ки дар он маҳсулоти хӯрока ва дигар молҳои ниёзи мардум ба фурӯш гузошта мешаванд. Сокинони деҳот ба таври дастҷамъона барои беҳтарсозии сатҳу сифати зиндагӣ амалҳои ободониву созандагиро пеш гирифта ба азнавсозӣ ва таъмири куллии роҳҳои дохили кӯчаҳо низ камар бастаанд. Дар ин зимн дар деҳаҳои роҳи Нав, Нуробод ва деҳаи Шарифӣ роҳҳои маҳаллӣ ки қаблан бо саҳми сокинону соҳибкорон азнавсозӣ гардида мунфарш карда шуданд, мавриди истифодаи умум қарор дода шуд. Дар идома сокинони деҳаи Шарифӣ иқдом гирифтанд ки боқимонда роҳҳои дохили кӯчаҳоро ба таври ҳашарҳои дастҷамъона бетонпӯш намуда, роҳи асосии деҳаро то роҳи аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта мунфарш кунанд. Дар доираи корҳои созандагӣ дар деҳаи Навобод як майдончаи варзишӣ ифтитоҳ гардид. иншооти варзишӣ барои бозии футболи хурд пешбинӣ гардида ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва ҷиҳати ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ фарогирифтани ҷавонону наврасон бо тарҳи зебову замонавӣ сохта шудааст. иттилоъ дода шуд ки дар гузашта замини зери иншоот бекорхобида ва ноҳамвор буд ки дар доираи иқдомҳои ободонию созандагӣ ба як макони хуби варзишӣ табдил дода шуд. ҳамзамон сохтмони як толору як майдончаи варзишӣ дар деҳаи Ободон ҷараён дорад ки дар муҳлатҳои муайяншуда бунёд гардида ба истифода дода мешаванд. феълан дар ноҳияи шаҳри нав 3 варзишгоҳ, 2 мактаби варзишӣ, 8 майдончаи варзишии болопӯшида ва 36 майдончаҳои хурд дар назди муассисаҳои таълимию маҳаллаҳои аҳолинишин фаъолият менамоянд ки ҳамарӯза наврасону ҷавонон аз онҳо истифода бурда ба намудҳои гуногуни варзиш машғул мешаванд. ҳамин гуна корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва тадбирҳои ободонӣ дар ноҳияи шаҳри нав ба ифтихори сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо маром ҷараён дошта, иншооти ба нақша гирифташуда марҳила ба марҳила мавриди истифода қарор дода мешаванд. имрӯз дар прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон бо натиҷагирӣ аз фаъолияти 6 моҳаи аввали соли 2025 ва вазифаҳо барои фаъолияти минбаъд ҷаласа доир гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. дар прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон ҷаласаи васеъи прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар ҷаласа натиҷаи фаъолияти мақомоти прокуратура дар 6 моҳи соли 2025 ва ҳолати назорати прокурорӣ оид ба риояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд дар ҷараёни пешбурди таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ ва ба амал баровардани адолати судӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар оғози иҷрои дастур супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба пешгирии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, талафоти аз меъёр зиёди он, тасарруфи маблағҳои буҷетӣ, қонунвайронкуниҳо дар самти танзими ҷашну маросимҳо, муроҷиати шаҳрвандон, замин, ҷинояткорӣ байни ноболиғон ва ҷавонон, мубориза ба коррупсия, терроризм ва экстремизм баррасӣ гардид. дар идома қайд гардид ки дар ин давра мақомоти прокуратура вобаста ба вазъи риоя ва иҷрои қонунгузории мамлакат 4610 санҷишҳо гузаронда, ҳуқуқу манфиатҳои поймолшудаи 199379 нафар шаҳрвандон барқарор, 36656 санадҳои эътиноии прокурорӣ татбиқ ва 45127 нафар ба ҷавобгарии моддӣ, интизомӣ ва маъмурӣ кашида шуда, 2977 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. бо дахолати прокуророн 997,3 миллион сомонӣ аз ҷумла 329,1 миллион сомонӣ ба манфиати давлат барқарор карда шуда,
90.5 гектар қитъаи замин ба ҳолати аввала баргардонда шудааст. ба мақомот 22019 муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ворид гарда 6415 адади онҳо аз ҷониби прокуророн бевосита баррасӣ гарда, аз ин 1657 муроҷиат қонеъ карда шудааст. прокуророн назоратро бо 7546 парвандаи ҷиноятӣ таъмин намуда, аз ин 7147 парвандаро барои баррасӣ ба суд ирсол намуданд. муфаттишони прокуратура тафтиши 2511 парвандаи ҷиноятиро ба итмом расонда, дар рафти тафтиши пешакӣ 78.5 миллион сомонӣ аз ҷумла 53.9 миллион сомониро ба манфиати давлат барқарор намуданд. прокуророн дар баррасӣ 5650 парвандаи ҷиноятӣ ва 6417 парвандаҳои маданию оилавӣ, иқтисодӣ ва маъмурӣ иштирок намуда, ба санадҳои ғайриқонунии судҳо 447 эътироз оварданд. ҷиҳати тарғибу ташвиқи қонунгузорӣ 12905 суҳбату воқеаро гузаронда, дар воситаи ахбори омад 2000, аз ҷумла ба воситаи телевизион 830, радио 601, матбуоти даврӣ 569 баромадҳо баргузор карда шудааст. дар идомаи ҷаласа ҳисоботи прокуророни вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо шаҳри Душанбе ва нақлиёти Тоҷикистон шунида шуд. ҳамзамон дар ҷаласа ба тариқи маҷозӣ онлайн кормандони прокуратураи вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳои мамлакат иштирок намуданд. нашамандӣ ва қочоқиён ҳамчун зуҳуроти номатлуби аср ҷаҳониёнро ба ташвиш оварда, мубориза алайҳи он дар мадди аввали фаъолияти давлатҳо ва созмонҳои бонуфуз қарор дорад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии маводи нашоавар бахусус дар сарҳади давлатӣ назорат пурзур мегардад. гузориш дар ин хусус. ҳифзи марзубуми кишвар рисолати ватандорӣ буда, ҳимояи он на танҳо вазифаи ниҳодҳои қудратӣ, балки ҳар як сокини масъулиятшинос, худогоҳ ва зираку ҳушёри меҳан мебошад. яке аз самтҳои асосии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратӣ, аз ҷумла мақомоти амният, мубориза ба зидди гардиши ғайриқонунии маводи нашадор буда, дар ин самт фаъолияти ҷиноятии гурӯҳҳои трансмиллии нашаҷалоб ошкору пешгирӣ мегардад. аъзоёни ин гурӯҳҳо бозош ва аз онҳо миқдори зиёди маводи мухаддир мусодира карда мешавад. мубориза бо гардиши ғайриқонунии маводи нашадори ин ҷаҳду талош барои солим нигоҳ доштани генофонди миллат, наҷоти ҳувият ва манфиатҳои миллӣ мебошад. паҳнкунандагони маводи мухаддир ҷавононро мубталои дарди нашамандӣ мекунанд, низоми иқтисоди кишварро заиф месозанд, обрӯву эътибори байналмилалии давлатро халалдор мекунанд. зимни гузарондани амалиёти махсуси кормандони раисияти Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар ҳудуди шаҳри Панҷакент шаҳрвандон Рустамов Абдуҳалим Баҳромович соли таваллудаш 1975 қаблан бо моддаи 249 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. Олимов Муродқул Орифович соли таваллудаш 1971 қаблан бо моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст ва Усмонов Пиримқул Умарқулович соли таваллудаш 1978 зода ва сокинони ҷамоати деҳоти Фароби шаҳри Панҷакент бо гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир боздошт карда шуданд. аз онҳо маводи нашадор дар ҳаҷми махсусан калон 24 бастаи силофанӣ дарёфт ва мусодира гардид. маводи мухаддир гирифтим, аз худи зевона кӯҳаш 20 килоя гита бурдим, ҷобоҷо кардим, соати 11 буд 10 буд, ман телефон кардам ки ма омада расиям, ҳамда ҷобоҷо кардам, гашта телефон кард ки вай кард ки Абуриёв Рустам рафти 4 кило дига сафид аст гир гуфта. ҷоша гуфт ман рафти гита ора Усмонов Пиримқулро додам. муайян гардид ки Рустамов Абдураҳим аз ҳисоби ҳамдиҳагони худ Олимов Муродқул ва Усмонов Пиримқул гурӯҳи трансмиллии нашаҷалоб созмон дода, маводи нашадорро дар манзили истиқоматии Усмонов Пиримқул пинҳон намуданд. мувофиқи маслиҳати пешакии онҳо мақсад доштанд ки бо истифода аз торикии шаб маводи мухаддирро аз самти шаҳри Панҷакент тавассути убури ғайриқонунии сарҳади давлатӣ ба кишвари ҳамсоя интиқол диҳанд. мо бо Рустамов Ҳалим вохӯрдем, ба ман гуфт ки бо ҳамин маводи ҳамин нашовар кор мекунем. ман майли гуфтам 24 кило банча кареги мен ҳамин кило кареги то лаби границаам барем, ӯ худи одами худаш онбарад. унҷа рафтим, солдатои Ӯзбекистон ҳамаҷо буданд. гашта ора ба оғил мондем. ба коргарои амният рафтан ёфтанд. мувофиқи маълумотномаи шӯъбаи ташхисии криминалистии раисияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд маводи нашоавари мусодирашуда 13 килограмм нави героин, 7 килограмм нави афюн ва 4 килограмм нави ҳашиш буда, вазни умумиашон 24 килограммро ташкил медиҳад. Рустам Абдуҳалим, Усмонов Пиримқул маслиҳат карда ба ман занг заданд ки
ҳамин маводи мухаддирро ба сарҳади Тоҷикистон ва сарҳади Ӯзбекистон гузаронда монем. ман розӣ шуда ба онҳо ваъда додам ки соати 8 мебароем баро. ба лаби сарҳад рафтем, мо чизро намонда гирифта омада ба хонаи Усмонов Пиримқул мондем. нисбат ба бозоршудагон бо дастрасии моддаҳои 200 қисми 4 ва 289 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида мавриди тафтиши пешакӣ қарор дода шуд. баъди ба эҳтимом расидани тафтишоти пешакӣ барои қабули қарори қонунӣ парвандаи ҷиноятӣ ба мақомоти судӣ пешниҳод гардид ки дар натиҷа бо ҳукми суди шаҳри Панҷакент Рустамов Абдуҳалим Баҳромович ба муҳлати 16 сол, Олимов Муродқул Орифович ба муҳлати 16 сол ва Усмонов Пиримқул Умарқулович ба муҳлати 15 сол аз озодӣ маҳрум карда шуданд. маврид ба ёдоварист ки Олимов Муродқул қаблан 4 маротиба ва ҳаммаслаки ҷиноятии ӯ Рустамов Абдуҳалим 1 маротиба барои содир кардани ҳамин гуна ҷиноят ба муҳлатҳои гуногун аз озодӣ маҳрум шуда буданд. онҳо ҳарчанд борҳо пушти панҷара рафта бошанд ҳам хулосаи лозимӣ набароварда такроран даст ба ҷиноят заданд. ин зуҳуроти маргбор ва номатлуби қочоқбарон хилофи ақли солим ва қонунгузории кишвар мебошад. барои решакан намудани ин вабои аср мо шаҳрвандони Тоҷикистонро зарур аст ки дастаҷамона ба муқобили ҳар як паҳнкунандаи маводи мухаддир муборизаи беамон барем, чунки омили асосии аз байн бурдани истифодаи маводи мухаддир дар байни ҷавонон пеш аз ҳама дарки баланди масъулиятшиносӣ ва қонунпазирии онҳо мебошад. дар шаҳри Бохтар 58 корхонаи хурду бузурги истеҳсолӣ фаъолият дошта дар баланд бардоштани иқтидори маҳсулоти саноатӣ нақши созгор доранд. дар доираи эълон гардидани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат дар шаҳр бунёди як қатор иншооти соҳа ба нақша гирифта шуда марҳила ба марҳила сохта мавриди истифода қарор дода мешавад. таваҷҷӯҳ намоед. сокинони шаҳри Бохтар дар баробари ин ҳама пешравиҳо талош намуда истоданд ки саҳми арзандаи худро дар рушду пешрафт ва амалигардонии ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар гузоранд то рушди иқтисодиёт афзун гардида ҳаҷми маҷмӯи истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ва таъсиси ҳазорҳо ҷойҳои нави корӣ гузошта бошанд. бо мақсади рушд бахшидани соҳаи саноат дар мамлакат имрӯзҳо дар шаҳри Бохтар амалигардонии ин ҳадафи стратегӣ бо ҷалби соҳибкорон раванди тоза дошта ҳамасола теъдоди корхонаҳои хурду бузурги истеҳсоливу саноатӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешавад. дар ҳамин зимн дар ҳошияи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ дар шаҳр як зумра иншооти соҳа аз ҷониби соҳибкорон бунёд гардида дар қисмати дигари он корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. шаҳри Бохтар ҳамчун яке аз шаҳрҳои саноатӣ вилояти Хатлон буда, яъни замон дар шаҳр 58 корхона ва коргоҳҳои истеҳсолӣ ба қайди давлатӣ гирифта шуданд ки зиёда аз 92 номгӯи маҳсулотҳои саноатии сабукро истеҳсол менамоянд. танҳо дар давраи сипаригаштаи соли ҷорӣ корхонаҳои саноатии шаҳр ба маблағи зиёда аз 150 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд ки ҳаҷми афзоиши маҳсулот нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 23 миллион сомонӣ зиёд ва ё ин ки рушди соҳа дар сатҳи 119% таъмин карда шудааст. дар шаҳри Бохтар 58 корхонаву коргоҳи истеҳсолии саноатӣ фаъолият дошта баҳри мунтазам таъмин намудани аҳолӣ бо маҳсулоти зарурӣ нақши муҳим доранд. танҳо дар 6 моҳи охир аз ҷониби корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри Бохтар наздик ба 200 ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шуд. дар ҳамин баробар сохтмони якчанд корхонаҳои хурду бузурги дигар ба нақша гирифта шудааст ки сохтмонашон бо як дилгармӣ идома дорад. қайд кардан зарур аст ки дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солаги истиқлоли давлатӣ ва дар доираи 5-сола эълон гардидани солҳои рушди саноат до соли 2026 дар шаҳри Бохтар бунёди 17 корхона ва коргоҳҳои нави саноатӣ ба нақша гирифта шуда то имрӯз зиёда аз 14 корхона аллакай ба истифода дода шудааст. ҳамчунин то охири соли ҷорӣ тасмим аст ки 3 корхонаи истеҳсолии нав аз ҷумла дар самти истеҳсоли маҳсулоти макаронӣ
استحصال محصولات دارووری، یک عدد مطبعه نو و یک کارخانه استحصال مسائل ساختمانی به استفاده خواهیم داد که توسط این زیاده از 80 جایهای نوی کاری دیگر فراهم خواهد گشت. بعد اتمام کارهای ساختمانی و به فعالیت پرداختن گفته می شود که ساکنان محلی با جای کار خوب تامین می گردند. مورد به ذکر خاص است که تامین روند صنعت کنونی با سرعت کشور از جمله برقرار نمودن اقتدارهای موجوده، بنیاد کارخانه های نو استحصالی و دریافت راههای معاصر رشد صنعت می تواند اساساً در تأسیس جایهای کاری، تامین طلبات بازار وطنی با مال و محصولات خوشصفت و بلند گردانیدن حجم صادرات به خارج کشور مساعدت نماید. محمد رجب عبدالله زاده، دولت فیض‌الله، شهر باختر، اخبار. дар шаҳри Сарафшан шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ доир гардид ки дар он мавзӯи танзими ҷашну маросимҳо мавриди муҳокима қарор гирифт. Фирдавс Умаров гузориш медиҳад. امروز در تالار کلان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهری سرافشان شورای وسیع مقامات حفظ حقوق در موضوع رعایت نمودن قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان دایر گردید. در شورا قید کرده شد که ساکنان با فرهنگ شهری سرافشان باستانی دوام 18 سال عمل قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان مقصد و مرام قانون را کاملا درک کرده مبلغ‌های از خرج‌های زیادتی پس‌انداز گردیده را جهت آبادانی دیار خویش، منفعل‌سازی راه‌ها، بنیاد کودکستان ها، راه و پل ها، عیادت خوانندگان مکتب اینترنت برای فرزندان بی‌پرستار و عائله های احتیاجمند صرف نموده ایستادند. اما با وجود این قدر پیشروی ها از جانب اشخاص علاهیده یک عده نارسایی و کمبودی ها و قانون شکنی ها به چشم میرسند. طبق اطلاع در حدود شهر سرافشان تا امروز 131 قانون ویرانکنی های مختلف صادر شده باعث به جوابگری مأموری کشیده شدن اشخاص حقوق ویران کننده گردیده است. اکثریت قانون ویرانکنی ها هنگام بستن عقد نکاح خویشتباره، معرکه تولید کودک نوزاد، تکلیف نمودن شماره بیشتری آدمان در آش نکاح، ختنه‌سوری فرزند بیرون از دایره عائله، حاج زیارت و حاجی طلبان، داماد طلبان و عروس بینان و رعایت نکردن طلبات قانونی مذکور از جانب راهبران تویخانه‌ها به قید گرفته شدند. گذشته از این تا این دوره 85 حالت نکاح خویشتباره به قید گرفته شده است که این عمل دغلانه ویران کردن ماده 14 قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان شماریده می شود. طبق معلومات آماری در جمهوری تاجیکستان بیش از 26000 کودکان معیوب به قید گرفته شدند که 35% آنها از نکاح خویشتباره به دنیا آمدند. این حالت در جماعت‌های دهات گلیسرخ 22، نوفراج 20 و خلچه کلان 12 عدد را تشکیل می‌دهد. تحلیل‌ها نشان می‌دهند که قانون ویرانکنی‌ها با رضایت پنهانی و خاموشانه شخصان منصبدار جماعت‌های دهات، رئیسان کمیته محله‌ها یا با مصلحت آنها گذرانیده این روند حالا نیز ادامه دارد. چون این حالت‌ها از جانب کارمندان مقامات پروکراتوره و شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر سرافشان سری وقت پیشگیری گردیده نسبت حقوق ویرانکننده‌ها پرونده مأموری ترتیب داده شدند. در این رابطه از اهل تالار دعوت به عمل آورده شد که جهت عملی نمودن دستور و هدایت‌های راهبری عالی مملکت نسبت کم خرج و طبق طلبات قانونی جمهوری تاجیکستان درباره جشن و مراسم‌ها در جمهوری تاجیکستان دایر نمودن تای و معرکه‌ها کمر همت بسته وطن عزیز و محبوبمان را باز هم آباد و زیبا نماییم. فردوس عمرов، مضبوط بابازاده، آرزو معروفov، شهری سرافشان، اخبار. дар шаҳри левакан бо иштироки масъулин ва кормандони соҳаи маорифи вилояти хатлон ҳамоиш баргузор гардид ки дар он нақшаи фаъолият мавриди баррасӣ қарор гирифт. гузориш дар ин хусус. соҳаи илму маориф ки аз самтҳои калидӣ дар мамлакат ба ҳисоб меравад зери таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии кишвар қарор дорад. ин самти афзалиятноки ҷомеа дар даврони соҳибистиқлолии диёр марҳила ба марҳила рӯ ба рушд ниҳода як қатор иншооти наву замонавӣ бунёд ва шароити таълиму тадрис дар ҳама манотиқи кишвар беҳтару хубтар гардид. дар ҳамин замина ҷиҳати натиҷагирӣ аз фаъолият ва бурду бохти шашмоҳаи кормандони соҳаи маорифи вилояти хатлон бо иштироки намояндаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, масъулини раёсати маорифи вилояти хатлон ва дигар роҳбарони муассисаҳои таълимиву томактабӣ шаҳру ноҳия
ноҳияҳои вилоят чорабинӣ доир гардид. Дар идома баромадкунандагон оид ба масъалаи омодагӣ ба аттестатсияи аълои равиявӣ ва универсалӣ, сифати таълим, тайёр кардани кадрҳои тахассусманд ва бунёди муассисаҳои таълимӣ ибрози назар намуданд. ҳамзамон масъалаи такмили ихтисоси омӯзгорон, рақамикунонии соҳаи маориф, таъмири муассисаҳо, ҷалби хонандагон ба озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ, пешгирӣ аз монеашавӣ ба таҳсили духтарон, пешгирии хурофотпарастӣ ва пешгирии ноболиғон аз амалҳои номатлуб, никоҳи барвақтии духтарон ва таҳкими маърифати сиёсии омӯзгоронро мавриди баррасӣ қарор доданд. имрӯз соҳаи маориф, махсусан соҳаи маориф вилояти Хатон бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешрои миллат, вазорати маориф ва илмии ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Хатон рӯз ба рӯз рушд намуда истодааст. ҳамин аст ки бунёди муассисаҳои таълимию то мактабӣ ва ҷалби хонандагон ба муассисаҳо ва ҷалби тарбиятгирандагон ба муассисаҳои то мактабӣ яке аз ғамхориҳои бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаи маориф мебошад. зикр карда шуд ки дар ин давра дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 21 иншооти нави таълимӣ аз ҷумла 120 синфхона бо назардошти 3000 ҷойи нишаст дар як баст ва 6000 ҷойи нишаст дар ду баст мавриди истифода қарор гирифтанд. шумораи муассисаҳои томактабӣ ба 177 адад расида дар онҳо 21319 кӯдак ва дар 1268 маркази инкишофи кӯдак 84144 нафар фаро гирифта шуданд. дар маҷмӯъ 105463 нафар кӯдак ба таълими томактабӣ фаро гирифта шудааст ки 24.7% ташкил медиҳад. таъкид гардид ки татбиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба имтиёзҳои омӯзгорони ҷавон пайваста зери назорат қарор дорад. аз соли 2007 то ин ҷониб 3394 нафар омӯзгорони ҷавон соҳиби замини назdiҳавлигӣ ва замини полизӣ ҳамчунин қарзҳои имтиёзнок гардиданд. танҳо дар соли 2025 ин рақам 123 нафарро ташкил дод. дар анҷом масъулин ҷиҳати ислоҳи саривақтии камбудиҳо ва боз ҳам беҳтар намудани сифати дониш ва таълиму тарбияи муҳассилин дастурҳои мушаххас пешниҳод намуданд. Самандар Шоев, Мустои Нурмуҳаммад, вилояти Хатлон, ахбор. шумораи ҳалокшудагон бар асари боришоту обхезии шадид дар минтақаҳои қисми марказии штати Техаси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба 82 нафар расида, беш аз 11 каси дигар дар рӯйхати бенишонгаштагон шомиланд. шарҳи пурраи хабарҳо аз хориҷи кишвар. магазҳое ки паҳнкунандаи бемориҳои гуногуни тропикӣ мебошанд, кишварҳои аврупоро ба мушкилӣ дучор кардааст. бархе аз муҳаққиқон бар ин назаранд, ки бемориҳои тропикӣ аз қабили денге ва чикунгуня дар ниҳоят метавонанд дар аврупо маъмулӣ гардад. аз сабаби гармӣ тоқатфарсо ва тобистони дурудароз боиси ба маротиб афзоиш ёфтани магазҳо мегардад. баъзе намудҳои магазҳо паҳнкунандаи асосии вирусҳои ба монанди зика, чикунгуня, табларзаи нили ғарбӣ ва денге мебошанд. хуруҷи ин бемориҳо ки қаблан дар иқлими тропикӣ маҳдуд буд, дар натиҷаи афзоиши сафар ва гарм шудани ҳаво дар натиҷаи тағйирёбии иқлим дар аврупо бештар маъмул мегардад. табқи маълумоти маркази аврупоӣ пешгирӣ ва назорати бемориҳо соли гузашта дар аврупо 1436 ҳолати гирифторшавӣ ва табларзаи нили ғарбӣ ва 304 ҳолати гирифторӣ ва табларзаи денге ба қайд гирифта шудааст, ки ин дар муқоиса бо 2 соли қаблӣ 201 нафар зиёд аст. дар Италия 238 ҳолати сироятёбӣ ба бемории денге ба қайд гирифта шудааст. дар Фаронса аллакай тобистони соли ҷорӣ 7 ҳолати гирифторшавии одамон ба вируси чикунгуня сабт гардидааст. табларзаи денге ба осонӣ паҳн мешавад, зеро аксари одамоне ки мубтало шудаанд нишонаҳое надоранд ё танҳо сабук онро мегузаронанд. ба гуфтаи коршиносон вируси чикунгуня хеле кам марговар аст, аммо он метавонад аломатҳои ба денге монандро ба вуҷуд орад. инчунин дарди буғумҳоро ки он метавонад моҳҳо ва ҳатто солҳо давом кунад. дар соли 2025 дар саросари ҷаҳон беш аз 3 миллион ҳолати бемории денге, 220 ҳазор ҳолати гирифторшавии сокинон ба табларзаи чикунгуня ба қайд гирифта шуда, зиёда аз 1400 нафар аз бемории денге ва 80 каси дигар аз вируси чикунгуня фавтидаанд.
дар перу бостоншиносон як шаҳраки қадимиро пайдо карданд ки он 3500 сол дорад. Олимон ба он назаранд ки эҳтимол ин шаҳрак маркази муҳими тиҷоратие бошад ки фарҳангҳои мардуми соҳилии уқёнуси ором ва амазонкаро мепайвандад. Ба гуфтаи таърихшиносон кашфиёт барои беҳтар фаҳмидани он ки ҷомеаҳои қадимии ин минтақа чӣ гуна зиндагӣ мекарданд ва ба тағйирёбии муҳити зист мутобиқ шуданд кӯмак хоҳад кард. давоми чанд рӯз мешавад ки аҳолии Кореяи Ҷанубӣ гармои шадидро аз сар мегузаронад. айни ҳол ҳарорати ҳаво дар минтақаҳои гуногуни кишвари мазкур беш аз 37 дараҷаро ташкил медиҳад. давоми як ҳафтаи охир дар пайи гармии тоқатфарсо 5 ҳолати фавт сабт шудааст. табибон иброз медоранд ки ҳамарӯза садҳо нафар бо нишонаҳои гармозадагӣ ба духтурон муроҷиат менамоянд. аксари беморон аз бехобӣ ва заифӣ шикоят мекунанд. барои ҷилавгирӣ аз зарбаи гармӣ табибон тавсия медиҳанд ки бештар об нӯшанд ва безарурат аз манзилҳои истиқоматиашон набароянд. олимон иброз медоранд ки тағйироти ногаҳонии ҳарорат, намӣ ва тағйирёбии муҳити зист метавонад боиси бемориҳои дилу рагҳо гардад. махсусан бемории сактаи дил дар фасли тобистон назар ба фасли зимистон бештар рух медиҳад ва шумораи чунин беморон меафзояд. ҳамчунин гармии тоқатфарсо ба нафароне ки аз бемории диабети қанд ранҷ мекашанд зарар дорад. ба маълумоти маркази обу ҳавошиносии Кореяи Ҷанубӣ моҳи гузашта гармтарин дар таърихи мушоҳидаҳои обу ҳавосанҷӣ аз соли 1973 то кунун ба ҳисоб меравад. дар минтақаҳои қисми ғарбии Сурия сӯхтори ҷангал ба амал омад. дар робита ба ин кормандони хадамоти дахлдор сокинони наздики ҳодисаро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. сӯхтор дар муддати кӯтоҳ қисми зиёди ҷангал, заминҳои кишт ва боғҳоро фаро гирифтааст. ба вусъат ёфтани алангаи оташ, вазиши шамол ва гармии ҳаво боис мегардад. ҳамчунин дар пайи сӯхтор хатои интиқоли нерӯи барқ корношоям шуда, интиқоли барқ ба чанд минтақаи аҳолинишин қатъ гардид. дуди ғализи сӯхтори бешазор ба минтақаҳои аҳолинишин паҳн гардида, сокинонро ба мушкилӣ дучор кардааст. аз моҳи апрели соли равон то кунун дар минтақаҳои гуногуни Сурия наздики 3500 ҳолати сӯхтори бешазор ба қайд гирифта шудааст. барои хомӯш намудани сӯхтор кормандони хадамоти оташнишонӣ бо техникаҳои махсус фаъолият доранд. шумораи ҳалокшудагон бар асари боришоту обхезии шадид дар минтақаҳои қисми марказии штати Техаси Иёлоти Муттаҳидаи Америка ба 82 нафар расида, беш аз 11 каси дигар дар рӯйхати бинишон гаштагон шомиланд. аз ин сабаб эҳтимол теъдоди ҳалокшудагон афзоиш ёбад. дар миёни ҳалокшудагону захмиён 28 кӯдак низ ҳаст. ёдовар мешавем ки рӯзи 4 моҳи равон шабона пас аз ба амал омадани боришоти шадид сатҳи оби дарёи Гвадалупа 8 метр баланд гардида ба минтақаҳои аҳолинишин маҷро гирифт. обхези бештар ба минтақаҳои назди соҳилӣ ки дар он лагерҳои кӯдаконаи тобистона зиёданд зарар расондааст. бар асари офати табиӣ садҳо бинои истиқоматию маъмурӣ зери об монданд. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор аз минтақаҳои зери хатари обхезӣ қарор дошта садҳо нафарро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. туғёни об хатои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, сокинони чанд минтақа аз истифодаи барқу алоқа маҳрум монданд. вобаста ба ин фаъолияти муассисаҳои таълимии миёна ва боғчаҳои кӯдакона қатъ гардиданд. обхезӣ ва фаъолияти фурудгоҳҳо низ халал ворид карда, боиси ба вақти дигар гузоштани парвози ҳавопаймоҳо ба даҳҳо хатсайри дохиливу хориҷӣ шуд. дар маҳалли ҳодиса кормандони хадамоти наҷодиҳӣ барои пайдо кардани бинишон гаштагон ва бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. бинандагони азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.